19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беморхонаи рӯҳӣ ва наркологии минтақаи Кӯлобро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти соҳаи тандурустӣ аз чор ошёна ва таҳхона иборат буда, масоҳати замини он 5658 метри мураббаъро дар бар мегирад. Корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Фаридун» ба иҷро расонида шудааст. Аз рӯи лоиҳа дар бинои мазкур ҳам бемориҳои наркологӣ ва ҳам бемориҳои рӯҳиву равонӣ табобат карда мешаванд. Дар маркази беморхонаи наркологӣ дар минтақаи Кӯлоб 40 кати хоб, ҳашт шӯъба, аз ҷумла шӯъбаҳои занона ва мардонаи беморони майзада, наркологӣ, экспертизаи судӣ, табобати ҷойивазкунии ёрирасон, наркологии наврасон, эҳёгарӣ ва шӯъбаи таҳлил мавҷуд мебошад, ки ҳамаи онҳо ба талаботи замони имрӯза ҷавобгӯ ҳастанд. Дар таҳхона дармонгоҳ, озмоишгоҳи клиникӣ, бахши ташхисӣ ва экспертизаи наркологӣ, ҳамзамон маркази экспертизаи тиббию судии минтақаи Кӯлоб ҷойгир карда шудааст. Дастгоҳу таҷҳизоти беморхона аз қабили дастгоҳҳои нафаскашии сунъӣ, оксигенератор, УЗИ, катҳои ташхисӣ ва асбобҳои асосӣ барои ёрии таъҷилӣ аз хориҷи кишвар ворид гардида, ҷиҳати табобати пурраву саривақтии беморон мусоидат менамояд. Беморхонаи мо ҳозир аз 40 кат иборат аст ва беморони майзада, бемороне ки ба маводҳои нашъадор истифода мебаранд ва бемор ҳастанд, мо хизмати шабонарӯзиро карда метавонем. Ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки беморхонаи мазкур бо чунин шароит дар миқёси ҷумҳурӣ аввалин ба шумор рафта, дар он имконияти аз 3 то 21 рӯз ба табобати шабонарӯзӣ фаро гирифтани бемориҳои наркологӣ мавҷуд аст. Дар беморхонаи тозабунёд 20 ҳуҷра бо шароити муосир таъсис дода шуда, он имкони дар як вақт ба 40 нафар хизмат расониданро дорад. Ҳамкориҳои беморхона бо як қатор кишварҳои хориҷи мамлакат низ хуб ба роҳ монда шуда, табибони марказ пайваста бо мутахассисони баландихтисоси хориҷӣ такмили ихтисос менамоянд. Айни замон дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ҳашт ва дар беморхонаи мазкур чор нафар табибони баландихтисос фаъолият менамоянд, ки саҳми онҳо дар барқарор намудани саломатии сокинон назаррас арзёбӣ мегардад. Ёдовар мешавем, ки соли 2015 зимни оғози корҳои сохтмонӣ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои босифату ба талаботи замон мутобиқ сохтани иншоот ба масъулин дастуру супоришҳо дода буданд. Тибқи маълумот, бинои қаблии беморхонаи наркологӣ дар минтақаи Кӯлоб ҳанӯз соли 1982 сохта шуда буд ва бо мурури замон таъмирталаб гардид. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва дар доираи сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нави беморхона сохта ба истифода дода шуд ва ҳамакнун шумораи кормандони он аз 50 ба 120 нафар баробар гардид. Маркази вилоятии равонпизишкии шаҳри Кӯлоб, ки дар қисмати дигари бино ҷойгир мебошад, аз се шӯъба: шӯъбаи қабул, занона ва мардона иборат мебошад. Ба дастгирию супоришҳои муҳтарам ҷаноби олӣ дар шаҳри Кӯлоб беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ ва наркологӣ ба истифода дода шуд. Бино аз чор ошёна ва таҳхона иборат мебошад. Мо, сохтмончиён, аз дастгириҳои ҷаноби олӣ миннатдор буда, ҳамеша кӯшиш мекунем, ки дар ободии ватан бошем. Марказ дорои 60 кати хоб буда, он ҷиҳати таъмини хизматрасонии баландсифат ба аҳолии 10 ноҳияи минтақаи Кӯлоб пешбинӣ гардидааст. Аз рӯи тартиби муайяншуда дар беморхона нафароне ба бистарӣ фаро гирифта мешаванд, ки роҳхатҳои равоншиносии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлобро дошта бошанд. Бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани малакаи касбии табибон ва ҳамшираҳои тиб бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо ба курсҳои кӯтоҳмуддат ҷалб карда шуда, савияи дониш ва малакаи касбии хешро пайваста баланд мебардоранд. Ҳоло дар минтақаи Кӯлоб шаш нафар табиби равоншинос фаъолият менамоянд, ки аз он ду нафарашон дар маркази вилоятии равонпизишкии шаҳр ба кор ҷалб шуданд. Пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави маркази вилоятии равонпизишкӣ беш аз 80 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуда, дар хизмати аҳолӣ қарор доранд. Табибони беморхонаи рӯҳӣ ва наркологии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаашон нисбат ба кормандони соҳаи тандурустӣ изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, бо итминон иброз доштанд, ки баҳри таъмини солимии ҷомеа дониш ва таҷрибаи андӯхтаашонро равона месозанд.